ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар видеонавори имрӯза ғиноҷинои майдаву ба қачаакҳои майдан ки ай 2000, 2500, 3000, 4000 эмтари сар мешавад. бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. ҳам як дона лайка биҷақе. иншоалло мо ҳаракат мекунем бо беҳтарин видеоҳо кунем. бародаро, бахшиш ин дафъа хеле кам сиёмка кардем. дафъаи оянда иншоалло рӯзои наздик ба қачаакҳои майдака бисёр камера мекунем, пешкаш мо мекунем. худо нигаҳбонтон бошад. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. на бародаро, ба қачаи барои боникунӣ 3300 сомонш мегӯяд. нархша 3300 сомон. ба қачаи ёша 3300 сомон нархш. бозор чанд кард? Бозор 28 кадест. 2800 кагишай бозор кӯдагиш нестам. бозор 2800 шкан. бародаро, ба қачаи зард ира чанд гуфти нархша? 26. 2600 мега бародаро. бозор чанд кард? Бозор 25. бозорда 2500 шкан кӯдагиш нест. 2600 сомонш мега бародаро нархша. Осака ҷон. ина бародаро, ба қачаакҳои фурӯшӣ чандиш кӯяка? 3200 мега ба қача. ғиноҷинча 2800 мега. инами соҳибои гово бародаро. бо савдо мешуда. бозор чандиш кар? ягон нархш кар? Бозор 22 шакат, иша 26 кардака. иша 26 кан, уша 22 бародаро. нархҳои ба қача ва ғиноҷинча. Иш мода, уш қача. иш мода ҳай бародаро, иш нар. ина бародаро, ба қача ира чанд гуфти яка? 4700 сомонш мега ира. ба қачара 4700 сомон мега. бозор чанд кар? ягон нархш кар? 4300, 4200 шкан додагиш нест. 4700 нархша мега. иша чанд гуфти яка? иша 3700 мега бародаро. иша бозор чанд кар? 3400 мега. бозор кагишай. бозор 3400 чанд додагиш нест. 37 шуда 3700 мега. шам ба қача. ина бародаро, иш ғиноҷинча ҳай. иша чанд гуфти яка? 3300 сомонш мега. бо савдорам мешнас. бозор чанд кар? Бозор 28. бозорда 2600, 2700 чанд додагиш нест бародаро. ғиноҷини албалак беҳтар. иш бародаро, ба қачай 3000 сомонш мега. иша 3000 сомон мега ба қача. ира бозор чанд карака иша? 25, 26. 24, 25, 26 кар додагиш нест. 3000 сомон мега кар бучуд я буд. ина бародаро, ғиноҷин чанда яка нархш? нархш 4000 сомониш мега. бозор чанд кар? 2700 чанд додагиш нест бародаро. нархша 4000 сомон мега.